тоҷикистон 5 пул ва як гузаргоҳ бо Афғонистонро баста фаъолияти 5 бозори марзӣ дар ҳудуди вилояти Бадахшону ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлонро қатъ кардааст. инчунин аз тариқи гузаргоҳи марзӣ дар мавзеи Кокули ноҳияи Фархор интиқоли молу коло сурат намегирад. дар ҳоли ҳозир гузаргоҳи Шерхонбандар роҳи аслии интиқоли молу маҳсулот миёни ду кишвар боз аст. муҳаммад Улухоҷаев, сухангӯи нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон, рӯзи 13 декабр дар суҳбати кӯтоҳ бо Радиои Озодӣ гуфт, ҳеҷ дастури расмӣ барои бастани марз вуҷуд надорад. аммо ду ҳамсуҳбати Радиои Озодӣ дар мақомоти вилояти Хатлон гуфтанд, ки пулу гузаргоҳҳои марзӣ бо далелҳои амниятӣ муваққатан баста шуд. як мақоми маҳаллӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон рӯзи 13 декабр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, бозорҳо дар марз ба хотири корҳои профилактикӣ ва гузаргоҳҳо ба хотири сахттар кардани чораҳои амниятӣ муваққатан баста шудаанд. баъзе аз таҳлилгарон низ мегӯянд, зоҳиран ин посухи мақомоти тоҷик ба боди таҳдидҳои амниятист, ки аз он сӯи ому мевазад. дар ин авохир мақомоти Афғонистон аз фаъол шудани гурӯҳи тундрави давлати исломӣ дар шимоли он кишвар хабар дода, гуфтанд ҷангҷӯёни гурӯҳ чандин рӯстаҳои ноҳияҳои Дарзобу Қуштепаро таҳти назорат гирифтанд. тоҷикистон бо Афғонистон 1400 километр марзи муштарак дорад, ки яке аз қаламравҳои мавриди таваҷҷӯҳи қочоқчиёни маводи мухаддир ва ҳам гурӯҳҳои силоҳбадаст аст. солона дар ин марз даҳо ҳодисаҳои кӯшиши убури ғайриқонунии марз ба қайд гирифта мешавад. тоҷикистон пулу гузаргоҳҳо ва бозорҳои марзиро баъди он баст, ки шаби 2 декабр дар задухӯрд бо қочоқбарон дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Хайриддин Аҳтамов, полковники марзбон низ кушта, 4 сарбозу афсар маҷрӯҳ шуданд. мақомот мегӯянд, гурӯҳи мусаллаҳе, ки ба афсарону сарбозони тоҷик ҳамла кардааст, эҳтимол дар ҳудуди улусволии Чайёби вилояти Тахор ва ё улусволии шаҳри бузурги вилояти Бадахшони Афғонистон пинҳон шудааст. дар болои рудхонаи 5, ки марзи Тоҷикистон бо Афғонистонро аз ҳам ҷудо мекунад, 7 пул бунёд шудааст.